камай ҳолатҳое ки одамо ягон видеои гумшударо меёбанд дар флешкарта, кассета ё ин ки видеокамера аз ҷангалҳо то шаҳрҳои призракора. Лекин агар ягон шахсе ки чунин видеозаписи гумшударо дарёфт кунад, дар вақти тамошо кардани кадрҳои видеоҳо одамо хеле ҳам ба ҳайрат меоянд. Барои чӣ хотире ки паси ин видеозаписҳои гумшуда историяҳои хеле ҳам даҳшатноку ғайриоддию ҷолибай ва албатта ки ино сохта нестанд. Яъне ки шахсе ки ба навор гирифтагиай чунин видеоро бо ӯ ягон кори рух додагиай ки записи ӯ гум шудагиай ва дар даҳшатнок будани ӯ айни замон шумо худтонам бовар мекунед. Яъне ки видеои имрӯза мешавад дар бораи 10 видеозаписҳое ки гум шудагӣ буданд ва чандин сол пас ӯро дарёфт карданд ки хеле ҳам шахсони дарёфт кардагиро ба ҳайрат овард. ва ссилкае ки дар комментарияи видео закрепи шудагиай ба шумо имконият медиҳад ки дар варзиш на танҳо мухлисӣ кунед, боз пулам кор кунед. Ба ссилкаи дар комментария закрепи шуда бигзаред, дар сайт регистратсия кунед, дар сайт бинед ки ба наздикӣ ки бозӣ ки ҷанг дора ва дар ҷанговаро бозингари дӯстдоштаи худтон пул кор кунед. Фаромӯш накунед дар вақти пулни регистратсия кардан промокоди канала истифода баред ки ин промокод ба шумо имконият метад то 6500 рубла бонус ба даст биёред. ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепи шудагиай. Фаромӯш накунед ҳамҷара қайд кунам бародаро ки бонус чӣ гуна дода мешавад. Бисёриҳо мега регистратсия кардум, бонус надод. Бонус мувофиқи суми пардохт кардагӣ, яъне ки агар та 1000 рубл дар шотот мондӣ, 1000 рубли дига бонус мегирӣ. Ҳамин хел то 6500 рубла. ин дар ҳолати полни регистратсия кардан мешавад ва дар депозити аввал. видеозаписе ки шумо айни замон тамошо доред соли 2005 ба навор гирифта шудагиай ва соли 2014 дарёфт мекунанд. Видео ба навор гирифта шудагиай 14 феврали соли 2005 дар округи Такома, штат Вашингтон. И пара ба сафар мебароянд то ки рӯзи ошиқора дар танҳоӣ ҷашн бигиранд ва ҳама сайрогашти худшона дар камера ба навор мегиранд. Дар вақти сайрогашт карданшон як садои ғайриоддӣ аз осмон мешнаванд. ҳангоме ки саршона ба боло мебардоранд, хеле ҳам ба ҳайрат меоянд. дар осмон дида мешавад як тӯдае ки ба монанди абр ба назар мераса ва аз ӯ метеорит ба тарафи замин меомад. метеорит ба замин меафта ва и пара боша дарҳол давида ба тарафи ӯ мераванд ки бинанд чӣ рух додагиай ва ин чӣ аст. ҳамаи кори ғайриоддиро и пара дар камера ба навор мегиранд. вақте ки ӯ ба тарафи и чизи афтида мераванд, як кусоки сангае ки аз замин метофт, яъне ки дар вақти ба замин бархӯрдан ними ӯ ба замин фурӯ меравад. леки бародаро, ман мехоҳам камтара каме видеоро абзор кунам, агар ки шумо зид набошед. якум абзор чунинай: агар ки метеорит аз осмон ба замин бафта, ӯ хат дора, яъне ки ба суръате ки ӯ меояд оксигена месӯзонад ва махсус хат пайдо мешавад дар осмон. ба мисли ки самолёт парвоз мекунад дар осмон, шумо мебинед ки хат аз думи ӯ пайдо мешавад. и чие? Атмосфераро месӯзонад. ҳамин хелам метеорит бояд ки аз думаш хат монад. ва дар видео мо мебинем ки як кусоки абр ба назар мерасад ва ин метеорит именно аз дохили ҳамон меояд. ва агар ки чунин метеорит ба чунин ҳаҷм дар замин бар бихӯра, ё ки ягон заминларза дар ҳамон территория ба вуқӯъ меояд, ё ин ки замин мекафа, ба ин хел осонӣ наметавонад ба замин бар бихӯра. шумо историяҳое ки метеорит ба замин бархӯрдагиай дида бошед медонед. аз хеле ки дар ин ҳолат мебинем метеорит аз на он қадар баландӣ меояд ва хат ҳам надорад дар осмон ва баъди ба замин бархӯрдан ягон ҳодисаи калонам ба вуқӯъ намеояд ва ҳангоме ки пара ба тарафи метеорит медаванд, ӯ мекафа. яъне ки кор чунон ғайриоддие ки ма ба метеорит будани ӯ на он қадар сахт метавонам ки бовар кунам. лекин ин монтажам нест. барои чӣ хотире ки дар асл ҳамин чиз афтид. раз ки метеорит набоша, раз ки дар асл ҳам афтидагӣ боша, пас ӯ чӣ буд? ман фикр мекунам ки ягон чизи дигаре ҳастае ки ман наметавонам фаҳмонда ки ин чие ва чизи дигар будан ё ин ки ягон чизи даҳшатнок будани ӯро як факти дига доказат мекунад ки ҳамин парае ки ӯро ба навор гирифтагиянд гум мешаванд ва видеокамераи ӯро боша аз наздикии ҳамин метеорит меёбанд. яъне ки бо ӯ чӣ рух дод ва ин санг чӣ буд? шумо метавонед ки вариантҳои худтона дар комментария бинависед. ин пара аз соли 2015 гумшуда эълон шудагиянд ва то ҳоло маълум нестае ки бо ӯ чӣ рух додагиай. дар инҷа савол ба миён меояд ки маълум нестае ё ин ки маълумот махфӣ нигоҳ дошта мешавад. аз ӯ фақат як чиз боқӣ мондагиай, ҳамин сабтшон бо видеокамера. ин видеозаписи гумшударо ки аз ҳаво сабт шудагӣ буд, баъди 70 соли ба навор гирифтан дарёфт мекунанд. яъне ки дар кадр шумо як эксперименти химиявии хеле ҳам даҳшатнокро мебинед ки самолёт аз осмон мепоша. ин кор рух додагиай соли 1930. чӣ хеле ки шумо мебинед ҳамон чизи химиявие ки самолёт ба поён мепоша ба мисли як девори абрӣ мешавад дар болои баҳр. дар ин видео садо сабт шудагӣ нест, барои он хотире ки камераҳои ӯ вақта
садора сабт карда наметонистанд ва маълум нестае ки ин чизи химиёвие ки ӯ аз осмон мепошиданд ин чие дар асл ва чаро чунин форма мегирад, яъне ки ба мисли абр. оё ин ягон чизи химиявӣ аст ё ин ки ягон чизи дигар? ира ҳеҷ кас ҳам намедонад ва дар инҷа савол ба миён меояд ки ӯ чӣ қадар зарар дошт барои одамизод ва ин чӣ проект ва ба чӣ хотира? шумо чӣ фикр доред? метавонед дар комментария бинависед. ин видеои гумшуда баъди як ҳафтаи беному нишон гум шудани муаллифи ӯ дарёфт карда мешавад. дар ин видео се кас ҳузур дорад: як мард бо яроқ, ҳамсари ӯ ва шахсе ки иёра ба навор гирифтааст. яъне ки ӯ як филми ҳуҷҷатӣ ба навор мегиранд дар бораи ҷангале ки гӯё дар уҷа якчанд маротиба чизи ғайриоддӣ мушоҳида шудагиае. чизи ғайриоддие ки ӯ мехоҳанд ба навор бигиранд ном дорад рейк ва ӯ бовар доранд ки рейк вуҷуд дорад ва барои бехатарии худшон яроқ гирифтагианд, барои тасдиқ кардани версияи худшон камера ва ба ҷустуҷӯ равона мешаванд. шахсе ки дар навор дида мешавад ӯ мегӯяд ки рейк ҳамавақт шаб пайдо мешавад. аз ҳамин хотир ӯ баъди ғуруби офтоб ба шикор баромадагианд. баъди оне ки якчанд километр дохили ҷангал медароянд, ӯ ноумед мешаванд ба хотири оне ки чизе ки мехостанд бинанд намебинанд. лекин дар як лаҳза дар рӯи ӯ хеле ҳам тарс мушоҳида карда мешавад, гӯё ки ӯ чизеро диданд. оператор камераро ба тарафи худаш гардонда инфракрасный подсветкаро даргирон мекунад. яъне ки инфракрасный подсветка чие? дар вақти шаб камера метавонад ки ба навор бигирад чизеро ки чашми одам дида наметавонад. ҳангоме ки ӯ инфракрасный подсветкаро даргирон мекунад, дида мешавад ки дар пушти ӯ дар шохаи дарахт чизи нишастагӣ ва ба тарафи ӯ нигоҳ дорад. ҳоло мумкин шумо савол бидеҳед ки ҳангоме ки ӯ инфракрасный подсветкаро даргирон кардан дар пушташ ӯ чиза надид, чаро ӯ натарсид? бародаро, ин камераҳои ӯ вақта будӣ ба мисли камераҳои ҳозиразамона нестае ки экран дошта бошаву ту дар экран ӯро бинӣ. ира мо шумо дар запис дидистем. ҳангоми ҷустуҷӯ карданшон ӯ ин чиза дидагӣ нестанд, ин танҳо дар камера сабт шудагиае. баъди чӣ ӯ боз якчанд километр дига дохили ҷангал мешаванд ки дар натиҷа беному нишон гум мешаванд. баъди гум шудани ӯ аз ӯ яроқ ва ҳамин камера бо видеозапис дарёфт карда мешавад. ман намедонам бародаро, шумо метавонед фикротно дар комментария бинависед дар бораи сохта будан ё ин ки набудани ин, лекин як чиз шаҳодат аз он метавад ки ин сохта нестае ва чунин мавҷудоте ки ӯ ба ӯ шикор карда истабудан ё ин ки ё ин ки ягон чизи даҳшатнок бо ӯ рӯбарӯ шудагиае, барои чӣ хотир ки ӯ то ҳол беному нишон гум шудагианд. чӣ кор бо ӯ рух дод? наметонистанд ки худ ба худ беному нишон гум шаванд. аз ин бармеояд ки бо ӯ аниқ ягон чизи даҳшатнок рух додагиае. ин видеозаписи гумшуда дарёфт кардагиае аз яке аз хонаҳои партофташуда дар Катара. муаллифи ин видео маълум нестае кие ва ҳамчунин маълум нестае ки бо ӯ чӣ рух додагиае. дар ин видео мо мебинем ки оператор дар як хонаи партофташудаи кӯҳна сайру гашт дорад ва ким кадом сурудиро хондааст. мумкин ки ба хотири оне бошад ки ӯ хеле ҳам сахт тарсидагиае ва ҳамин тариқ мехоҳад ки худша дастгирӣ кунад ба тавассути суруд. дар комментария шумо бинависед ки ҳангоми тарсидан чӣ кор мекардем? баъзе одамо сура мехонанд, баъзе одамо суруд мехонанд, баъзе одамо худ ба худ гап мезананд то ки сабаб бишавад ки ӯ худшона дастгирӣ кунанд. дар як лаҳза чизи ӯро метарсонад, а вақте ки ба ин тараф мегарда сабаби тарси худша мебинад, яъне ки чизе ки ӯро тарсондагиае меқадар вақт. дар охирони коридор як сояи сиёҳи кӯза мо мебинем ки чашмои сирхи оташин дорад ва як чиз аз манаҳи ӯ кашолай ба мисли риш. ин соя якчанд қадам ба лесенса карда дар угли коридор пинҳон мешавад. ин мард ба тарафи ҳамин сояи сиёҳ равона мешавад. ҳангоме ки ба ҷои рафтагии ӯ ҳозир мешавад, дар уҷа ҳеҷ кас набуд. аз ҳамада чизи даҳшатноки ин ҳодиса дар чие ки ҷое ки ин соя рафт ягон ҷои баромад надорад. ин соя чӣ буд ва ӯ куҷо нобуд шуд? агар ки аз ҷиҳати монтаж мо фикр кунем, бародаро, ин камера монтаж шудагӣ нестае, яъне ки бридагӣ нестае ки агар мо бигӯем хай камераро бридиян ва ӯ ягон чизи либосдор будай биромадай ба уҷа рафтае. камера бо як кадр ба навор гирифтагиае, камера склейка надорад. соли 2008 дар Англия 4 наврас беному нишон гум мешаванд. танҳо мошини ӯро меёбанд баъдан ки дар як фермаи партофташуда қарор дошт. камерае ки аз дохили мошини ӯ дарёфт мекунанд, охирон лаҳзаҳои пеш аз беному нишон гум шудани ӯро сабт кардагӣ буд ва ин хеле ҳам записи даҳшатноке ки дар асл ба навор гирифта шудагиае, бе монтаж, бе ягон склейка. наврасҳо дар мошин ба навор гирифта шӯхӣ карда рафтаистиянд ки дар рай аз пеши ӯ туннеле мебарояд ки бо фермаи Тромхолл мебурд. пеш аз туннел огоҳнома шудагиае ки ба ин раҳ ворид шудан дар кор нест, яъне ки сквозной раҳ надорад.
ҳангоме ки наврасо ба ин туннел ворид мешаванд раҳгум мезананд, связ ва gps-и телефоншон аз кор мебарояд. ва як харгӯши мурдара меёванд ва яке аз наврасо мегӯяд ки як сояи одам дид. баъди чӣ хеле ҳам ба тарс омада дохили мошин мешаванд. ба он нигоҳ накарда ки чӣ қадар муддати дароз ӯҳо ҳаракат мекарданд, рост ба ягон ҷо паворот намедоданд, аз пешон фақат як знак мебаромад. гӯё ки ӯҳо па кругу рафтесанд, лекин не бародаро, ӯҳо круг намерафтанд, ӯҳо фақат рост мерафтанд ба пеш, лекин фақат як знак аз пешон мебаромад. баъди як чанд соати ҳаракат дар мошин, ӯҳо аз мошин фаромада пиёда мехоҳанд ки ҳаракат кунанд, лекин боз аз пешон ҳамӯ раҳи даромади туннели ферма мебарояд. ва охири видео боша бародаро хеле ҳам даҳшатнокае. сайёҳ Кенни Вич дар пустиняи Невада бе ному нишон гум мешавад. баъди гум шудани ӯ танҳо камераи ӯра меёванд ки видеозаписша дар YouTube моҳи октябри соли 2014 паҳн мекунанд. мақсади сафари ӯ зонаи 51 буд, яъне ки ӯ мехост фаҳмидан ки дар асл дариҷа чӣ рух метавад. дар видео ӯ мегӯяд ки дар зонаи 51 проектҳои махфӣ мегзарад ва мақсади ӯ аниқ кардан ки имена чӣ гуна проект. дар записи баъдиш Кенни мегӯяд ки як ғори хеле ҳам ғайриёдӣ ёфтагиай канори ҳамун зонаи 51. ӯ мегӯяд ки даромади ғор ба монанди ҳарфи М буд ва ҳангоме ки ман ба ӯ ғор наздик шудам, тамоми аъзои баданам меларзид. баъди оне ки Кенни записҳои худша дар бораи ин ғор ба ҳамагон пешкаш мекунад, ба ӯ ҳеҷ кас бовар намекунад ва ӯра дурӯғгӯ эълон мекунанд. баъди чӣ Кенни мегӯяд ки ин дафъар бо камера ба назди ҳамун ғор рафта суханои худша доказат мекунад. баъди оне ки дуюмбора ба ҳамин пустиня равона мешавад, ҳамун ғори Эме ки гуфтагӣ буд дарёфт карда наметавонад ва мегӯяд ки боз такроран ба ин ҷо меояд барои дарёфт кардани ҳамин ғор. ай дафъар бошад барои тафтиш кардани ин ғор дигароро ҳам даъват мекунад, лекин даъвати ӯра ҳеҷ кас қабул намекунад. 10 ноябри соли 2014 Кенни Вич боз ба сафар мебарояд ба мақсади дарёфт кардани ғори М ки дар натиҷа беному нишон гум мешавад, баъди чӣ ӯра ягон кас дидагӣ нест. баъди беному нишон гум шудани ӯ, службаи наҷотдиҳанда телефони мобилии ӯра канори даромади шахтаи кӯҳна дарёфт мекунанд, лекин чӣ қадаре ки ҷустуҷӯ мекунанд, ягон маълумот дар бораи дар куҷо қарор доштани ӯ дарёфт карда наметавонанд. баъди гум шудани ӯ дар интернет як чанд теория пешниҳод шудагиай. бисёриҳо фикр мекунанд ки мумкин ӯ ҳамун ғори М-и гуфтагии худша ёфта боша ва дохили ӯ шидагиай, ё ин ки баъди дарёфт кардан ягон чизи махфӣ дар зона 51 сотрудникои зона 51 ӯра дастгир карда маҳкам кардагианд. то имрӯза гум шудани Кенни Вич муаммо мемонад. августи соли 2008 дар Австралия 4 наврас гум мешавад, баъди чӣ кадрҳои видеои камераи ӯ дар каналҳои навасноии Австралия намоиш дода мешавад. дар аввали видео дида мешавад ки ин наврасо ба раҳи асфалт рафтесиянд ва баъдан дар раҳи сангӣ ворид мешаванд. як вақт ӯ мошина манъ карда аз мошин берун мебароянд, ба хотири оне ки дар назари ӯ расид гӯё ки аз тарафи торикӣ чӣ садое шунавида мешуд. баъдан ӯ дар торикӣ як знака мебинанд ки дар ӯ навишта шудагӣ буд: територияи шахсӣ, даромад манъ аст. ӯ ин навиштаҷота рад мекунанд ва дар забор як сурохӣ ёфта ба хулосае меоянд ки вориди территория шаванд. вақте ки дохили территория мешаванд, дар торикӣ дар замин як доғҳои сирха мебинанд ки ба монанди хун буд. ин доғҳо ӯро наметарсонад ва ӯ сафарашона давом метаҳанд. баъдан видео қатъ мешавад. аз ҳамон вақт то ҳолора аз ӯ ягон кас ягон чизе дидагӣ ва шунавидагӣ нестае. аз соли 2008 ҳамчун беному нишон гумшуда эълон кардагиай ва дар сайти ҷустуҷӯии Мелбург паҳн карда шудагиай. мости Сейтлайн Вирҷинияро бо Северная Каролина пайваст мекунад, лекин истиқоматкунандаҳои ҳамун минтақа ин моста мости шайтон меноманд, ба хотире ки дар таги ӯ хеле ҳам ритуалҳои ҷодугӣ гузаронида мешуд. блогер бо номи Ҷейден тақрибан 20 сол пеш дар бораи иҷо як филми ҳуҷҷатӣ ба навор мегирад. ба наздикӣ одамо дарёфт мекунанд
видеозаписи ӯра бо кадрои ҳамин филм. дар қисми якуми видео ягон чизи ғайриоддӣ дида намешавад ба ғайр аз ҷасадҳои ҳайвонот ки дар замин партофта шудагиянд. албатта ки мо кадрора нишон дода наметавонем дар YouTube барои он хотире ки қонуни YouTube иҷозат намедиҳад. дар қисмати дуюми видео бошад дар рӯзи дигар во ба навор гирифтагиянд расмҳои ритуалира, яъне ки ҷодугира ки дар замину деворҳо тасвир шудагиай. мисол мегирем 5 санге ки дар замин мондагиай. агар ки шумо бидонед ки 5 санг чӣ маъно дора, дар комментария бинависед ва чӣ маъно дора расмҳое ки дар танаи сангҳо тасвир шудагиянд. расмҳое ки бо ранги сирхи сиёҳ дар замин тасвир карда шудагиай шумо дидаистед, и ба монанди краска ба назар намерасад. мумкине ки хун боша. баъди ҳамин видеоро сабт кардан, муаллифи видео беному нишон гум мешавад. бо ӯ чӣ рух додагиай то ҳол маълум нестай. видеозаписи ӯро баъди 20 сол аз ҳамин территория дарёфт мекунанд. видеое ки дар интернет меафта ба назар мерасад ки дар ким кадом пустинияи охири замин ба навор гирифта шудагиай. ду учёни таҳқиқот гузарондаистиянд изи пои ким кадом ҷондори калона. дар инҷа як саволи хеле ҳам ғайриоддӣ ба миён меояд. барои чӣ изи по танҳо яктай? пои дуюмаш дар куҷоай? и учёниё чира таҳқиқот гузарондаистиянд ва барои чӣ ӯҳо бо чунин костюманд? ҳамаи ин саволҳо беҷавоб мемонад. лекин видеозаписи ӯро аз дуруни дарёчаи наздикии ҳамаи ҷои ба навор гирифта шудашон дарёфт мекунанд. бо ӯ чӣ рух дод? чаро ӯ беномунишон гум шуданд? дар инҷа чира ӯ таҳқиқот мекарданд? то ҳоло ин муаммо мемонад. лекин агар мо фикр кунем, чаро изи по танҳо яктай? ин танҳо як ҷавоб дорад. оё ин изи по сохтай? агар ки сохта боша, ин маънои ӯро дорад ки бо ин учёниё ягон чизи бад рух додагӣ нестай? агар ки ягон чизи бад рух додагӣ набоша, чаро ӯ беномунишон гум шуданд ва камераи ӯро аз дохили дарёча ёфтанд? ин хел ки фикр кунем, пас бармеояд ки ин изи по сохта нест. агар ки дар асл бошад, чаро яктай? ин саволам як ҷавоб дорад. ин дар як ҳолати мешавад ки ҳама мавҷудоте ки чунин изи по мондагиай, ё ин ки якпоай, ё ин ки хеле ҳам калонай ки қадамҳош калонай. мумкин як қадамша дар инҷа мона 400 метр пас қадами дигариша. ва чунин ҳайвон ман намедонам дар куҷо вуҷуд дора ва ӯ чӣ гунае ӯ чиае. вобшим чӣ хеле ки медонем бардора ин видеоҳои гумшудаай ва авторошонам то ҳоло беном нишон гум шудагиянд. аз ҳамин хотир мо наметавонем 100% гуфта ки дар инҷа чӣ рух додагиай. шумо метавонед танҳо вариантҳои хитона дар комментария бинависед. ин видеои гумшудае ки баъдан дарёфт кардагиянд, ҳамин қадараш маълумае ки дар ким кадом штатҳои амрико ба навор гирифтагиай. як гурӯҳи рафиқҳо бо техника сайру гашт кардаистиянд ва чӣ хеле ки шумо мебинед, саги ӯ гӯё ки аз чизе метарсад ва намехоҳад ки ба пеш ҳаракат кунад. шумо дар кадр метавонед бинед ки як чанд маротиба чӣ гуна саг ба тарафи снегаходи соҳибаш ҳаракат мекунад, яъне ки ҳамин хел мехоҳад ба ӯ бига ки ба пеш ҳаракат накунед. лекин чӣ хеле ки мо медонем, одам чунин ҳайвон ба ақл нестае ку ё бошанд ба пеш ҳаракат карда рафтан мегиранд. аз ҳамин хотир ба ишораи саг одамо гӯш наметананд ва ба пеш ҳаракат кардан мегиранд, ки дар охир ба чизе ки саг ишора мекард ӯ рӯбарӯ мешаванд. ӯ як чизи хокистаранги қадбаландеро мебинанд ки ба намуди зоҳирӣ ба мисли мавҷудоти аз дигар сайёраҳо монандай ва ягон садое наметавад, ё ин ки мумкин ҳамун намуд садое дорад ки камера ӯро сабт карда наметавонад. барои чӣ хотир ки дар камера мо ягон садо аз тарафи ӯ шунавида наметавонем ва дар кадр дида мешавад ки чӣ хел ӯ калаша ба тарафи ин ҷавоно мегардонад. баъди оне ки муаллифи видео ин сояра мебинад, рост ба дигар тараф ҳаракат мекунанд аз тарса ҳарос. агар ки мо фикр кунем ки ин видео сохтай, дар инҷа савол ба миён меояд ки чаро сагам тарсид? барои он хотире ки агар сохта боша, сагай ӯ наметарсад, наоборот медава мерава тарафи ҳамон. барои чӣ хотир ки мумкине ки ӯ одами хичона ягон форма пӯшондагӣ бошанд, лекин дар инҷа савол ба миён меояд ки ӯ чӣ хел одамае ки дастош чунон борикай ва ин қадар қаддаш баландай? чаро записи ҳамин камера гум шуд ва танҳо баъди 2 моҳ дарёфт карда шуд? мумкине ки муаллифи видео аз тарса ӯро дар ягон ҷо афтонду баъди 2 моҳ дарёфт карданд. ё ин ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред? метавонед ки дар комментария бинависед. агар ки ту подписчик ва мухлиси ҳақиқии канал бошӣ, YouTube барои ту ҳам хел функсия кардагиае ки ту битонӣ канали дӯст доштата дастгирӣ кунӣ.